Алду дро сайти Равшан мешавад. Вала бро YouTube дро бача чӣ хел шуд? YouTube дро мешавад. Ромеш. Чӣ Рома ҷон? Шурӯъ кунҷа. Ова ака шурӯъ кунҷа. Ҷигарҷон созӣ? Ила шинохтӣ? Братчикай ман чӣ хелӣ? Ира хаёл ки пагай бараве тевждан муза. О, мен пеш пагам мудай филм гаде ба бегаем бараве тевж. Number 14, Бахтовари Хуршед. Number 15, Samuel Ofori. Number 29, Joseph Akomadi. Number 19, Orhan Fidan. Number 22, Футбол гизалай бача. Number 23, Number 30, Emmanuel Muwanengo. Number 31, Fiorentino Masrur. Number 55, Yevhen Hritsenko. Number 63, Muhammad Sharifi Said Hoja. The substitutes are number 5, Ahmedjani Farrukhzod. Number 9, Равшани кулоб а пеш. Лакас бачаҳои эфир чӣ хел нишониста эфир? Менависанд барои хеле пеш хеле. Не, эфир безе мешавад. Не, намешавад ба худо ака. Боз наоборот безе мешавад. Ова бозира эфир мешавад. Оли роид мекунем. Не бозӣ гузара. Э, пеш омадам на партофтем оли амро. Бяхирам. Бигӣ бигӣ. Барои камера кунӣ. Хуб ака, хуб. Ова бозӣ прямой мешавад ай варзиш. Боз ин бачаҳо чӣ хел нишониста эфир? Эфир чӣ хел нишониста? Баракӣ нишониста, чапана нишониста. Э, комид агар хеле ростакӣ нишониста, шаква кам буки дар эфир калонтар баракӣ мешавад. Э, чира шумо мета бозӣ ай варзиш. Просто пеш ай бозӣ эфир кем тамом мекушемш бо. Ман хайром шагаб зад. О, Алло, Ахматов Айзат, number 70. Jumashev Atay, number 71. Marcel Islamkul. The substitutes are number 7, Jumataev, number 8, Azim Aganov, number 20, Jumabek Kairat, number 21, Najitov Islam, number 24, Ilya Kozubak, number 23, Stefan Teknis, number 64, number 77, Arslan Bektartinov. The head coach is Islam Ahmedov from Uzbekistan. The referee for this match is Chae Sangyo from Korea Republic. The assistant referees are Bang Jeo from Korea Republic and Kim Tae-hyun from Korea Republic. The fourth official is Ahmad from Lebanon. Автоповорот отключен. Мега автоповорот нур хелиш гардон аз эфир честа. Я. Ҳайати дастаҳои барои бозии имрӯза: Равшан, рақами 13, Раҳматзода Раҳматшоҳ, рақами 14, Бахтовари Хуршед, Шариф бозӣ мекунад, о Шариф бозӣ мекунад, бозӣ чодаш нест. Да, короче, Гриценко, Холмуродов, Самуэлай, Раҳматшоҳ, Наскифай, Бахай, Бахай Хамунай, баъд Айданай, Акомадияй, Муҳаммадшарифай. Бале ки ба сар Кулобҷон Ҳисор да ова бозӣ Ҳисор дашт неста. Лайкора монем бачаҳо, лайкора монем, наора панг кунем. Худойдодзода Абдулфатоӣ, рақами 10, Тураев Акобир, рақами 11, Сафаров Амирҷон, рақами 12, Тошев Муҳаммадҷон, рақами 17, Хатамов Комилҷон. Равшан куҷо бозӣ мекунад? Равшан Атай Қирғизистон қати, короче, сеюм бозӣ Шукаром. Салом алейкум, алейкум ассалом. Бозии Ҳисор дашт неста. Кира? Боз бояд сар ку эфир дро. Боз бояд сар ку. Нишон метия бозира. Бозира ай варзиш нишон мета. Муҳаммад Шариф бозӣ мекунад. Бале, Муҳаммад Шариф бозӣ мекунад. Салом алейкум. Равшан куҷо бозӣ мекунад? Қазоқистон. Нишон метиҳем бозира. Акаҷон, ай варзиш бозира нишон метиҳад. Равшан ҷои чандумай? И группаҳоя диимай. Чемпионат даем диим рафтеса. Мо дар Дубай варзиш намегира. Хай, акаҷон, ягон сайти дигара мекӯ. Одноклассник дабдуро. Равшан ба пеш. Бале, бачо, Равшан ба пеш. Ҳама каса лайкора бизанед, бачо. Ягон ссылка ро икунен. Чӣ дабдуро, ака? Инстаграм дабдуро, Инстаграм чи? Гоалтиҷи дабдуро, ай футбол ишон намедода бошад. Не, ака. Чоқа варзиш эфириш мекуна, ака. Салом аз номи гурӯҳи мухлисон дастаи Равшани Кулобҷон дар шаҳри Москва. Равшан ба пеш буги лайкае гап нест, ака. Алейкум ассалом. Нишон метем бозира прямой. Не, акаҷон, бозира Равшани Кулоб ба пеш, гап нест. Одноклассник дорам. Дошта боша, ака, сайти варзиш будро, ҳамҷо мешавад Одноклассник да. Одноклассник варзиш дабдуро меш нишонета. Салом, пештар бирен. Ака, ҳамиҷа хуш нишонета, пеш хуш нишона мета. Торик хира мешавад. Айнои бачаҳо мемунабуд, деҳаи тутуе саломат бошем, бачаҳои мемунабуд. Ака Саттор! Ака Саттор! Ки суроғ дора? Ҷаббор. Дар куҷо рафтеста бозӣ? Бозӣ дар шаҳри Исо рафтеста. Ҷаббор. Кулоб сила. Кулоб ба пеш, бачаҳои Кулоб. Ку бачаҳо 42 нафаранд дар эфир, лайкҳоро ҳамоне навор паҳн шавад, дигар бародарон биранд то бозӣ сар шидан тамошо кунанд. Хотири Кулоб, хотири Равшан ҳама касая таи лайк ҳамоне бародаро. Пештар бирем. Ҳамиҷа соза каку. 42 нафар дар эфирен, 10 та лайка бародаро, ҳама каса лайк ҳамоне мақсад навор паҳн мешавад, дигар хотири Кулоб, хотири Равшан, дастаи Равшани Кулоб. Вале чӣ кама? Вале чӣ ка нормалия, бо нимш дар берин айкам медроянд. И бозӣ кай ай ҳози ака бозӣ, бозӣ ҳози ай. Ҳози бозӣ сар меша соати 7 ака. Қурбон Бобоев бозӣ дора. Қурбон Бобоев замина да ака. Замина да ин ака Қурбон Бобоев вара да замина да. Хира мешава ака пеш мерем. Иншоалло ки победа Равшани Кулоб ай. Ай бачаҳои Балҷувон, мухлисои Равшан ба пеш. Бачаҳои Балҷувон саломат бошен, зиндаву саломат бошен. Ку бародаро лайкотон кам, ай ҳама каса як таги лайк монем, ку ҳамин навор паҳн мешавад, дигар бародаро дар мақсад бидроянд то бозӣ сар шидана мухлиси дастаи Равшани Кулоба тамошо кунанд. Пештар аграв. Охе ака, пеш наметавон. Не, ака пеш мерем, то ад имкона пеш мерем. Ай бачаҳои перумаи ман салом, мо аз шумо ғалаба интизорем. Гап нест. Равшани Кулоб чӣ гуфтанед? Далер официал Равшани Кулоба чӣ гуфтани эфирай? 36 кас. Эфирай. Далер официал ба пеш. Мухлисои ашадии Равшани Кулоб аз шаҳри Калининград гап нест, ака. Ака Саттор, ака Саттор, як ҳамун субҳи эфира ютуб дам малечко туман. Ин эфир кардаем, оз дар ютубан эфирш кардаем. Ова. Гап нест. Раҳмат, раҳмат, гап нест, раҳат дуо кунед. Майли, хоб. Хоб, хоб, майли, гап нест. Хоб, ака. Охи дига ин охи қабалечки нест, дига чӣ кор кунам? Чира? Нафаҳмидам. Ма Оли сар нашида, не акаҷон сар нашида, оли майдона нишон те шеро морам балечки Равшан. Салом ай Германия ва пеш бачо. Ҳама каса бачо лайк бизанед, эфира мемонем, мақсад рафтан мегирад. Ин тайм рафт, не ако сар нашуд, соат рафта сар мешавад. Салом ай Германия. Что ака? Чанд паса меша? Соат ҳафта ака. Шурик бале чӣ омадаги? О ака шурик омаги ҳам беринда. Оз дуромаги ҳанӯз меброянд. 5-0 мезанем. Салом хусуси Равшан Алои Абдураҳмон Ҷомӣ. Саломат бошем бачаҳои Ҷомӣ ва алейкум ассалом. Иншоалло Равшан мезанем. Иншоалло ака победа яхмона. Иншоалло ака победа яхмона. Қати команда ки ҷоя? Қати Абдушатия. Бояд ки ҷои ба мадагишта накиши эфирта ҷо тамошо кунем брат. Ако лучший мақсад чӣ бидроен? Ай канали варзиш нишон мета ютуб. Ютуб варзиш бидроен ком давлата хулф иншоалло ғалаба яхмон гап нест. Қирғизистон Корея аст табии Равшан. Саломат бошед. Кудобдай бозӣ не ака шаҳри Исорда. Вару на. Вар буд баф намедонам. Не иҷа нест бафкин вар. Нест. Вар нест. Клуб да вар зада будам. Худо Равшан бара иншоалло ака победа яхмона. Бачо панотон ба худо ай канали варзиш бидроен эфир рафтеста варзиш. Бозӣ соат чанда? Соати ҳафта. Соати ҳафта бозӣ ай канали варзиш эфир мешавад. Ака ин бор чӣ гуфтани эфир ай?